ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. Дар асоси фармоиши муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон шуруъ аз 10 ноябри соли 2021 арзиши роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе тағйир меёбад. тағйирот дар низоми пардохти маблағи ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе дар заминаи болоравии арзиши маводи сӯзишворӣ, қисмҳои эҳтиётӣ, нерӯи барқ ва дигар хароҷоти корхонаҳои нақлиётӣ ба вуҷуд омад. инҷо мо мутахассисони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанберо ба суҳбат даъват намудем то хулоса, фармоиш ва тағйироти ҷадид дар низоми пардохти маблағи ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанберо шарҳу тавзеҳ бидиҳанд. инак ҳамсуҳбатонамро муаррифӣ мекунам. Ҳамзаалӣ Ғаниев, директори муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, Абдулҳақ Алиев, муовини аввали директори муассисаи давлатии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, Саади Нарзуллозода, сармутахассиси шуъбаи хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва Ҷомеъ Шарипов, роҳбари лоиҳаи Сити Корт. хуб, ба барнома хуш омадед. дар оғози суҳбат мехостам оид ба маҷмӯаи нақлиётии шаҳри Душанбе каме маълумот бидиҳед. марҳамат, Абдулҳақ Алиев. маҷмӯаи нақлиётии шаҳри Душанбе иборат аз муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, корхонаи коммуналии давлатии автобуси 1, автобуси 2, автобуси 3 ва корхонаи коммуналии давлатии троллейбус, инчунин 11 ширкатҳои тавассути таксӣ фаъолият кунанда ва 14 ҷамъиятҳои нақлиётӣ тавассути автобусҳои хурд фаъолият кунанда иборат мебошад. бояд қайд намуд ки дар шабакаи нақлиётии шаҳри Душанбе айни замон 26 хатсайрҳои автобусӣ, 9 то хатсайрҳои троллейбусӣ ва 46 хатсайрҳои микроавтобусӣ амал намуда истодаанд. хуб, дар бораи муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон каме ба бинандаҳо маълумот бидиҳед. шумо чӣ гуна муассиса аст, чӣ самти фаъолият дорад? Марҳамат. муассиса бо 4 корхонаҳои коммуналӣ ва 16 ширкатҳои хусусии микроавтобусӣ ва 11 ширкатҳои таксӣ шартномаи ҳамкорӣ доранд ки ҳамарӯза дар доираи 3685 адад воситаҳои нақлиёт ва хатсайрҳо сафарбар карда мешаванд. хуб, тавре иттилоъ дорем як соли охир ба таври бесобиқа арзиши маводи сӯзишворӣ боло меравад ва имрӯз ҳам чунин хулоса шуд ки арзиши роҳгиро каме тағйир дода шавад, каме боло бурда шавад. хуб, ба истиснои боло рафтани арзиши маводи сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ боз кадом омилҳое буданд ки зарурат пеш омад арзиши ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе тағйир дода шавад? бори охир дар шабакаи нақлиётии шаҳри Душанбе тарифи мусофиркашонӣ дар соли 2011 тағйирот ворид карда шудааст. тавассути автобусҳо барои як мусофир 1 сомону 20 дирам, тавассути троллейбусҳо барои як мусофир 70 дирам ва тавассути микроавтобусҳо 1 сомону 60 дирам муқаррар гардида буд. ҳано дар соли 2018 тарифи мусофиркашонӣ барои троллейбусҳо аз 70 дирам ба 1 сомонӣ мубаддал гардида буд. ва дар давоми ҳамин тӯли 10 соли фаъолият хароҷотҳои корхонаҳои нақлиётӣ ба маротиб зиёд гардида. дар ин замина корхонаҳои коммуналӣ, ширкатҳои нақлиётӣ ва ширкатҳои тавассути таксӣ фаъолияткунанда ба тариқи расмӣ муроҷиат намуданд ки нархи сӯзишворӣ, равғанҳои молиданӣ ва ҷузъу таркибии қисмҳои воситаҳои нақлиёт аз ҷумла нархи автошина, нархи механизму қисмҳои эҳтиётии он ва нархи аккумулятор ба маротиб боло рафтааст. зарурат ба амал омад ки ба муассисаи давлати коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон бобати ҳамин омилҳои баланд рафтани ҳамин онче ки номбар кардем ба мо муроҷиат карданд ва мо як гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони муассиса, кормандони пажгоҳи илмии тадқиқотии нақлиёт ва дар якҷоягӣ ба олимони соҳаи нақлиёт гурӯҳи корӣ таъсис додем ва барои бозбинӣ намудани тариф ба хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани хулоса пешниҳод намудем ва дар асоси хулосаи хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз 10 ноябри соли 2021 нархи роҳгиро тавассути автобусҳо 1 сомону 80 дирам, тавассути троллейбусҳо ба 1 сомону 50 дирам ва арзиши нархи роҳгиро тавассути автобусҳои хурдиҳо, микроавтобусҳо ба 2 сомону 50 дирам баробар мегардад. намояндаи хадамоти зиддиинҳисорӣ инҷо ҳузур доранд. Саади Нарзуллозода, шумо бигӯед ки ҷараёни кор чӣ гуна сурат гирифт
бо омӯзиши кадом омилҳои иқтисодӣ нарх ҳамин хел муайян карда шуд? мехостам ба хотири бинандагон расонам ки хадамоти зиддинисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти ваколатдори ҳукумияти иҷроия буда сиёсати ягонаи давлатиро дар соҳаи ҳимоя ва рушди рақобат, пешгирии маҳдудкунии қад намудани фаъолияти инҳисорӣ, танзими давлатӣ ва назорат дар соҳаи субъектҳои фаъолияти инҳисороти табиӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва назорати фаъолияти рекламавӣ амалӣ менамояд. ҳамзамон хадамот фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳотро оид ба масъалаҳои сиёсати зиддинҳисорӣ ҳамоҳанг месозад. тибқи талаботи қонунгузории зиддинҳисорӣ хадамот дар дораи ваколати худ нархҳо, тарифҳо ва хизматрасоние ки аз ҷониби мақомоти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ва субъектҳои хоҷагидоре ки ба доираи идоракунии онҳо дохиланд барои мувофиқа пешниҳод шудаанд, хизматрасонии онҳо ба мувофиқа мерасонад, яъне ки тарифҳои хизматрасонӣ ёки нархҳои хизматрасонии онҳоро. ҳангоми пешниҳод кардани тарифу нархҳои хизматрасонӣ хадамот дар дораи ваколати худ ҷиҳати асоснок будани он хулоса медиҳад. яъне ки вақте ки тарифҳо пешниҳод мешаванд ёки дигар хизматрасониҳо иловагӣ аз ҷониби ҳамин муассисаҳое ки дар боло зикр кардем, бояд онҳо асоснокии техникии онҳоро ҳатман бо назардошти калкулятсияи арзиши аслии кору хизматрасонӣ барои асоснок кардани онҳо пешниҳод кунанд. хадамот дар дораи ваколати худ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳавии худ, инчунин низомномаи калкулятсияи арзиши аслии кору хизматрасонӣ барои муассисаҳо ва корхонаи давлатӣ ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 майи соли 1999 тасдиқ шудааст, кору хизматрасонии онҳоро дида мебарояд. яъне ки ба таркиби арзиши аслии ҳамун хизматрасониҳо кадом хароҷотҳо медарод, кадом хароҷотҳо дохил карда мешавад, кадомаш дохил карда намешавад, ҳамина ҷиҳати дурустиша аз нав дида баъд хулоса медиҳад. дар ин замина аз ҷониби муассисаи давлатии Душанбе нақлиёт хадамотрасон нархномаи тарифҳои хизматрасонии мусофирбарии шаҳри Душанбе барои мувофиқа пешниҳод шуд. дар асл вақте ки пешниҳод шуд, хадамот дар дораи ваколати худ нархномаро баррасӣ намуд. ҳангоми баррасӣ кардан муайян шуд ки аз ҷониби муассисаи давлатии коммуналӣ нархномаҳо дар 3 намуна пешниҳод шудааст. яъне ки намунаи аввал аз рӯи нишондиҳандаҳои иқтисодии худи корхонаҳои коммуналӣ ки бевосита ба ҳамлу нақли мусофир сару кор доранд ҳисоб карда шудааст. дар он ҷо ҳисоб карда шудааст, мо вақте ки таҳия кардем, дар он ҷо нишон дода шудааст ки аз рӯи нишондиҳандаҳои иқтисодии техникӣ тавассути автобус, яъне ки автобусое ки тавассути сӯзишвории дизелӣ фаъолият мекунанд, барои як мусофир ҳаққи локиро 3 сомони 92 дирҳам муайян шудааст. тавассути троллейбус бошад 1 сомони 58 дирҳам ва тавассути микроавтобус 3 сомони 90 дирҳам. ин дар шакли намунаи аввал буд. намунаи дуюм тибқи фармоиши вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон номери 125 оид ба тасдиқи тарифҳои номиналӣ барои ҳамлу нақли мусофир тавассути автобусҳо. унҷода муайян шудааст ки мисол мусофир километр барои автобусҳои дизелӣ, автобусҳое ки тариқи бензин ҳаракат мекунанд ва нақлиёте ки тариқи газ фаъолият мекунанд, унҷо тибқи фармоиши вазорати нақлиёт ҳамаш муайян шудааст. яъне ки хатсайр унҷо бо назардошти хатсайр ва дарозии хатсайр ҳамаи онҳо ба инобат гирифта шуда нархномаҳо муайян шудааст. барои автобус 4 сомони 62 дирҳам, тариқи троллейбус 3 сомони 39 дирҳам ва тариқи микроавтобусҳо 4 сомони 83 дирҳам аллакай муайян шудааст. яъне ки хатсайрҳоро дарозиша ба инобат гирифтанд, баъд ҳаҷми шуморае ки дар ҳамон хатсайр чанд қа фаъолият мекунад аз рӯи он нишондиҳандаҳо ба ҳисоб гирифта пешниҳод шудааст. намунаи сеюм бошад, ин дар натиҷаи гурӯҳи корие ки таъсис дода шудааст. онҳо гурӯҳи корӣ аз рӯи методологияи пажӯҳишгоҳи илмӣ, яъне ки
он методология که از روی وای حساب کتاب میشد و در اساس خراجات های واقعی، یعنی که خراجات واقعی خیلی کارخانه های همش به این نوبت گرفته حساب کردن. وریانت سوم وقتی که ما از نظر گذراندیم در اونجا در از خراجات های واقعی کارخانه ها نشون داده شده است، چرا که در بالا قید کردیم وقتی که حجت ها برای موافقت پیشنهاد میشه در اونجا به واسطه حجت های تاسیسی خودی کارخانه ها و حجت های مالیوی کارخانه ها، یعنی که توازن با ضمیمه هایش و دیگر حجت هایی که به واسطه به همین نرخنامه وابستگی دارد پیشنهاد میشود. وقتی که پیشنهاد میشود متخصصان همه آنها رو میآموزند. وقتی که در اصل خراجات های واقعی رو همش پیشنهاد کردن آموختن، همونجا برای بعد خلاصه خود گروه کوری هم هست، در اونجا متخصصان وزارت اداره ها اشتراک داشتن. در اونجا پیشنهاد شده است برای اتوبوس، طریق اتوبوس برای یک مسافر 1.81 درهم، طریق ترالیبوس 1.53 درهم و طریق میکرو اتوبوس 2.52 درهم و برای اتومبیل های سبکروی که طریق خدمت رسانی تاکسی رو به جا می‌آورند برای آنها برای 1 کیلومتر 3.24 درهم معین شده است. خدمات در دوره وکالت خود وقتی که همه خدمت رسان همش تحلیل آموزش گذرون، یعنی به خلاصه نهایی اومد که با نظر داشتی وضع اجتماعی اهالی و وضع مالیوی کارخانه‌هایی که به واسطه به حمل و نقل همین مسافرها سر کار دارند، برای اتوبوس برای یک مسافر حق راهگیری به مبلغ 1.80 درهم، برای ترالیبوس حق خدمت رسانی برای یک مسافر 1.50 درهم، برای میکرو اتوبوس یا که اتوبوس های خرد حق خدمت رسانی به مبلغ 2.50 درهم و برای اتومبیل های سبکروی که طریق تاکسی فعالیت میکنند برای 1 کیلومتر 3 سومونی رو به مقصد موافق شماریده جهت کاربری به مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه خدمات نقلیات رسان ارسال نمود. در این زمینه میخواستم پرسیده باشم که هنگام آموزش، هنگام مقرر کردن ارزش نهایی حق راهگیری در نقلیات استفاده شهر دوشنبه تجربه کشورهای خارج آموخته شد؟ مثلا در کشورهای همسایه یا در دیگر کشورها در زمینه بالاروی ارزش سود شوری امروز به معلومات شما نرخ راهگیری بالا برداشته شد؟ البته وقتی که اونا پیشنهاد کردن همون موادی که وابسته به نرخنامه بود در اونجا تجربه دیگر دولت هم آورده شده است که در اونجا ارزش خدمت رسانی همین قدر است در دوشنبه گرچند که ارزش سودشوری از همه زیادتر است نه که خدمت رسانی به درجه پایینتر است، اونها همین دلیل ها رو آورده پیشنهاد کرده بودند. همین را خدمات کارمندان خدمات همش در یک جایگی آموخته با نظر داشت وضع اجتماعی خود اهالی و وضع کارخانه ها گفتیم سری مقصد اومد که همه قدر مثال با مقصد موافق شمردن جهت کاربری ارسال نمود به دوشنبه خدمات نقل رسان. یک چیز رو ایلوه کردن هستم که در نرخ سوزشوری از همه بلندتر است و ارزش راهگیری از همه کمتر است. یعنی در ما. خب در این زمینه جامعه شریف شما بگویید که در کشورهای خارج امروز چی حالت است؟ آیا نرخ راهگیری در اون کشورها نیز بلند برداشته شد؟ تشکر زیاد. از روی گویم تجربه دیگر دولت ها در آنجا نیز همین روند به نظر می رسد و در قریب در تمام دنیا ارزش سوزشوری بالا رفته است و وابسته به این ارزش راهگیری نیز از نوبینی شده است. در همین جریان است. بله. سلامت باشید. تشکر. اینجا میخواستم با فرمایش ساختار وکالتداری سوها مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان رو آوریم. در اینجا دو شکل پرداخت حق راهگیری درج گردیده است: غیر نقدی و توسط کارت‌های یک سفری. جامعه شریف به شما میخواستم مراجعت کنم، کارت‌های یک سفری بعد از 10 نوامبر با معاملات برآورده میشوند؟ درست قید کردین. چطوری که در فرمایش درج گردیده است، هنگامی تغییریابی ارزش حق راهگیری یعنی پرداختی حق راهگیری پورا به طور غیر نقدی پیش بینی شده است.
яъне ки имрӯзҳо чӣ хеле ки мусофирон аз кортҳои нақлиётӣ истифода бурда истодаанд, онҳо бе ягон мушкилӣ истифода хоҳанд бурд ва барои мусофирон ва барои меҳмононе ки ба пойтахти кишвари азиз сафар мекунанд ва ҳоҷати дастрас кардани кортҳои нақлиётӣ ба онҳо пеш намеояд, онҳо метавонанд аз пардохтҳои яксафара, яъне пардохти яккаратта истифода баранд. дар пардохти яксафара мо чиро дар назар дорем? Дар ин ҷо шомил мешавад пардохт тавассути кортҳои яксафара ки танҳо барои як сафар пешбинӣ шудааст. усули дигари пардохт ин тавассути QR рамзе ки аз ҳамёни мобилии тариқи телефонҳои мобилии моделашон смартфон аст, аз онҳо пардохт мекунанд арзиши ҳаққи роҳгироро. инчунин усули дигари пардохти яксафара ин ба таври мустақим аз худи ҳамён пардохт кардан ки дар ҳар як автобус QR рамзҳои махсус насб шудаанд, метавонанд аз онҳо пардохт кунанд. усули дигари пардохти яккаратаи барои мусофирони имрӯза ки шароит фароҳам оварда мешавад, чунки ин дар нақша аст, тавассути пардохти ҳаққи роҳгиро аз ҳисоби тавозуни худи гӯем ки телефони мобилӣ, яъне ҳозир гуфта шунид бо ширкатҳои мобилӣ рафта истодааст ва дар ин раванд аз рӯи нақша пешбинӣ шудааст ки пардохти ҳаққи роҳгиро тавассути телефонҳои мобилӣ новобаста аз модели он, аз тавозуни телефони мобилӣ. бале, яъне ҳамаи ин усулҳои муосир, усулҳои замонавӣ мо дар омӯзиши таҷрибаи дигар давлатҳо дида баромадем. ин усулҳо усулҳои муосиртарин, осонтарин, ҳам осонтарин ва ҳам муосиртарин ҳисобида шуда дар бисёре аз кишварҳое ки аллакай тӯли 10 сол мешавад низоми пардохти электронӣ дар онҳо фаъол ҳастанд, ин гуна навгониҳо надоранд. хуб, мусофирон кортҳои яксафариро аз куҷо метавонанд дастрас кунанд дар ҳолати зарурат? дар ҳолати зарурат кортҳои яксафара ба мисли таҷрибаи қаблӣ ки дар соли 2019 тибқи фармоиши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе дастур шуда буд, метавонанд аз худи ронандагон дастрас кунанд ва аз нуқтаҳои фурӯши кортҳои нақлиётӣ метавонанд бе ягон мамоният кортҳои яксафараро дастрас карда пардохти ҳаққи роҳгироро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. чаро арзиши роҳгиро дар корти яксафарӣ нисбат ба корти оддии нақлиётӣ каме фарқ мекунад? агар барои автобус тавассути корти нақлиётӣ 1 сомон 80 дирам пардохт кунем, тавассути корти яксафарӣ 2 сомони 50 дирам аст. албатта ки мақсади фарқият доштани пардохти яксафара аз пардохтҳои муқаррарӣ, яъне пардохтҳои бисёрсафара дар он аст ки ҳатман таҷрибаи давлатҳои пешрафта ба инобат гирифта шудааст. Дар тамоми дунё ин раванд ҷой дорад, ин таҷриба амалӣ шуда истодааст ва мо низ таҷрибаи дигар давлатҳоро ба инобат гирифта барои боз ҳам ривоҷу равнақ додани пардохтҳои ғайринақдӣ, алал хусус дар самти низоми пардохт дар соҳаи нақлиёт, пардохти яксафара арзишаш аз пардохти муқаррарӣ фарқ мекунад. яъне ки ин омил, мақсад аз чӣ иборат аст ки мусофирони имрӯза ба пуррагӣ ба роҳи осонтарин, яъне пардохти ҳаққи роҳгиро тариқи кортҳои нақлиётӣ ки ҳам осон аст, вақт кам мегирад, муфид аст ва ҳам барои корхонаҳои нақлиётӣ аз лиҳози даромаднокии онҳо, аз лиҳози шаффофияти амалиётҳои молиявии онҳо ва якчанд бартариятҳои дигар ки худи корхонаҳои коммуналӣ водор мешаванд. аз тарафи дигар имкон фароҳам меорад ки мусофирон аз хизматрасонии алтернативӣ бархурдор шаванд. бале, аз хизматрасони худи нақлиёти мусофирбар. яке аз усулҳои содагардонии пардохти роҳгиро ин истифодабари корти нақлиётӣ ҳаст. метавонанд бе мамоният аз корти нақлиётӣ истифода баранд. яъне то имрӯз мо надоштем дар истифода корти яксафарӣ, акнун фароҳам
имкон фароҳам аст, бале, мусофирон метавонанд истифода баранд. ин ҳам бисёртар барои мусофирон, меҳмононе ки аз дигар шаҳр ноҳияҳо вориди шаҳри Душанбе мегарданд, барои онҳо пешбинӣ шудааст. хуб, мо дар таҷриба дорем хатсайри микроавтобусӣ Мусича ва дар дохили ин микроавтобусҳо валидатор, яъне ҳам таҷҳизоти қабули пардохт тавассути кортҳои нақлиётӣ насб карда шудааст ва имрӯз бо тағйир додани арзиши ҳаққи роҳгиро мусофироне ки корти нақлиётӣ доранд ва дохили ин микроавтобусҳо мешаванд, имкон дорад аз хизматрасонии он истифода баранд. Дар ин сурат 2 сомонию 50 дирҳам ситонида мешавад ва ё 2 сомонӣ ва ё маблағи дигар. дуруст, дар хатсайри мардумии Мусича ки имрӯз таҷҳизотҳои қабулкунандаи корти нақлиётӣ насб шудааст, дар фармоиш омадааст ки барои микроавтобусҳо арзиши ҳаққи роҳгиро 2 сомонию 50 дирҳам муайян шудааст. яъне ин хатсайри микроавтобусӣ аст ва аз ин рӯ ҳангоми истифодабарии корти нақлиётӣ низ бо ҳамин тарофа пардохт анҷом хоҳад сурат мегирад. ташаккур зиёд. тавре маълумот дорем, огоҳ шудем арзиши роҳгиро барои як мусофир аз хизматрасонии микроавтобусҳо истифода бурдан 2 сомонию 50 дирҳам мешавад. бо татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе масоҳати худи шаҳри Душанбе тавре медонем зиёд шуд ва мо дорем хатсайрҳои назди шаҳрӣ ва хатсайрҳои шаҳрӣ. хатсайрҳои микроавтобусиро дар назар дорам. имрӯз хатсайрҳои микроавтобусии шаҳрӣ бо арзиши 1 сомонию 60 дирҳам хизматрасонӣ мекунанд ва хатсайрҳои микроавтобусии назди шаҳрӣ 2 сомонӣ. баъд аз татбиқи ин тағйирот фармоиш, баъди амалишавии арзиши нави роҳгиро, ҳаққи роҳгиро дар тамоми микроавтобусо 2 сомону 50 дирҳам мешавад ва ягон фарқият боз ба вуҷуд оварда мешавад. албатта ҳудудҳое ки ҳамагон медонем ки ҳудуди шаҳри Душанбе, масоҳати шаҳри Душанбе аз ҳисоби ноҳияҳои ҳамсарҳад аллакай зиёд гардид ва дар шаҳри Душанбе, дар шабакаи нақлиётии шаҳри Душанбе айни замон 12 хатсайри наздишаҳрии шаҳри Душанбе фаъолият дорад. ҳамон ҳудудҳое ки ба шаҳри Душанбе гузаронида шудаанду дар ҳамон ҳудудҳо истифодабарии нақлиёт ё хизматрасонии нақлиётӣ ҷорӣ гардааст, тарофа бетағйир боқӣ мемонад. дар ҳудудҳое ки берун аз ҳудуди шаҳри Душанбе қарор доранду хизматрасонии нақлиётӣ амал карда мешавад, тарифи хизматрасонӣ тавассути тарифҳое ки қаблан вазорати нақлиёти ҷумҳурии Tojikiston муқаррар карда буд, аз рӯи ҳамон истифода мебаранд. хуб, тибқи фармоиш хизматрасонии таксиҳо барои таъйин намудани 1 километр 3 сомонӣ муқаррар гардидааст. мехостам дар ин мавзӯъ камтар шарҳ бидем. муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон бо 11 ширкатҳои кироякашии таксӣ шаҳрномаи ҳамкории дуҷониба ба тавсиқ расонидааст ки 3 километри аввал 10 сомонӣ муайян шудагӣ буд, баъди километри чорум 3 сомонӣ муқаррар карда шуд. дар гузашта аз километри чорум 2 сомонию 50 дирҳам дар гузашта аз километри чорум 2 сомону 50 дирҳам муайян шудагӣ буд. аз 10 ноябри соли 2021 километри чорум 3 сомонӣ муайян карда шудааст. саломат бошед, ташаккур зиёд. хуб, мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи нақлиёт дар баробари боло рафтани арзиши ҳаққи роҳгиро ба мусофирон чӣ сабукӣ ва имтиёз дода мешавад? марҳамат шумо. ташаккури зиёд. дар баробари тағйирёбии арзиши роҳгиро ба мусофирон, ба истифодабарандагони нақлиёти мусофиркаш ҳангоми истифодабарии кортҳои нақлиётӣ, яъне пардохти ҳаққи роҳгиро ба таври ғайринақдӣ сабукиҳо низ пешниҳод гардидааст ва тамоми мусофирон метавонанд ки аз ин сабукиҳо ба таври васеъ истифода баранд. яъне тарофаҳои амалкунандае ки ҳозир ҳастанд, ба мисоли тарофаи хушомадед, ин тарифи стандартӣ ба ҳисоб рафта арзиши ҳаққи роҳгиро дар автобус 1 сомону 80 дирҳам ва дар троллейбус бошад 1 сомону 50 дирҳам муайян шудааст. истифодабарандагони тарофаи тахфифӣ ҳангоми пурра намудани тавозуни корти нақлиётии худ
ба маблағи 90 сомонӣ аллакай соҳиби 15% тахфиф мегарданд, ки арзиши аслии роҳгиро дар автобус 1 сомону 53 дирам ташкил мекунад ва дар троллейбус бошад 1 сомону 28 дирамро ташкил мекунад. барои донишҷӯён 30% тахфиф пешбинӣ шудааст, ки онҳо ҳангоми истифодабарӣ аз автобусҳо арзиши аслии роҳгиро ҳамагӣ 1 сомону 26 дирамро ташкил мекунад. барои наврасони аз синни 5 сола то 10 сола тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 50% тахфиф пешбинӣ шудааст, ки ҳангоми истифодабарӣ аз автобусҳо арзиши аслӣ ба 90 дирам баробар аст ва ҳангоми истифодабарӣ аз троллейбусҳо бошад ҳамагӣ ба 75 дирам баробар аст. яъне ин ҳама сабукиҳо барои истифодабарандагони ҳаррӯзаи нақлиёти мусофиркаш фароҳам оварда шудаанд ва инчунин тарофаҳои солона ва нимсола амалӣ ҳастанд, ки имрӯзҳо бисёре аз истифодабарандагони нақлиёти мусофиркаш аз ин имкониятҳо истифода мебаранд ва бо назардошти тағйирёбии арзиши ҳаққи роҳгиро тарофаҳои мазкур аллакай арзиши аслии онҳо ниҳоят поён аст. ба мисол агар тарофаи шаҳрванди солонаро гӯем, тарофаи шаҳрванди солона ва ҳангоми назар гирифтан танҳо рӯзҳои корие, ки аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа мо агар ҳисоб кунем танҳо рафту о, яъне як тарафро ҳисоб кунем, арзиши аслӣ ҳамагӣ 1 сомону 3 дирам рост меояд. яъне ин ҳама сабукиҳо ба хотири эҳё намудани ривоҷ додани пардохтҳои ғайринақдӣ ва инчунин сабукиҳо барои худи шаҳрвандон пешбинӣ шудаанд. аллакай аз дигар тарофаҳо ба мисли тарофаи донишҷӯи солона аллакай истифода баранд, онҳо ба маротиб арзиши аслишон кам шуда. бале як чизро ба инобат гирифтан дар кор аст, ки ҳангоме ки мо танҳо рӯзҳои корӣ ва ё барои донишҷӯён ва ё барои хонандагон танҳо рӯзҳои таҳсилро ба назар гирифтем, агар дар давоми рӯз ё ки рӯзҳои истироҳатӣ ё дар давоми рӯз шумораи сафаршон аз ду зиёд шавад, аллакай боз ин арзишҳои номбаршуда боз ҳам поёнтар мераванд. боз камтар мешавад. бале бале. дар робита ба сабукӣ додан ба қишрҳои калонсоли ҷомеа чӣ гуфта метавонед? қарораи шаҳри Душанбе таҳт рақами 777 ба шахсони аз 75 сола боло имтиёз муқаррар гардааст ва онҳо метавонанд аз нақлиёти мусофирбари ҷамъиятӣ автобус троллейбусу ҳам ройгон истифода баранд. бояд қайд намоем, ки таи 3 соли охир дар корхонаҳои коммуналӣ бо харидори автобусу троллейбусҳои муосир паркҳои нақлиётӣ аз навсозӣ гардиданд, ки барои нигоҳбини воситаҳои нақлиёт, ки ин маблағҳое ки мақсад аз ҷамъоварӣ ва аз мақсад аз худи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе мақсад пешниҳод мегарданд, ин маблағҳоам барои нигоҳбини воситаҳои нақлиёт басанда нест. айни ҳол ҳамаи корхонаҳои коммуналӣ зараровар фаъолият доранд, ки дар ин ҷада мо мақсади баланд бардоштани таърифҳо ҳаққи роҳгиро ба он мақсад, ки мақсад барои маоши ронандаҳоро баланд бардоштан, сатҳи сифати хизматрасониро дар шабакаҳои хати сайри шаҳри Душанбе пурра мисол беҳтар кардан, асос барои сари вақт бо пуррагӣ хизмат расондан ба мардум ва меҳмононе, ки уриди пойтахт мешаванд. дар сурате ки мо ҳозир айни ҳол роҳгироро баланд набардорем, аллакай воситаҳои нақлиёте ки имрӯз дар мувозинати корхонаҳо қарор доранд, аллакай ҳамашон таъмирталаб шидаесанд. барои ҳамаи ин воситаҳои нақлиёт қисмҳои эҳтиётӣ лозимай, барои харидорӣ кардан ё қисмҳои эҳтиётӣ лозимай, ки ин маблағҳое ки имрӯз мо ҷамъоварӣ мекунем, ин маблағҳо барои харидорӣ кардани қисмҳои эҳтиётӣ хай дар инҷа чӣ тавре ки қайд карда гузаштанд, ин маблағҳо барои корхонаҳо басанда нест. зарурият пайдо шид, ки мо
ҳаққи роҳгироро баланд бардорем дар вобаста ба муроҷиати корхонаҳои коммуналӣ ва ширкатҳои хусусӣ имрӯз мо зарурият пайдо шид ки ҳаққи роҳгироро баланд бардорем. хуб дар ин замина аз шаҳрвандон чӣ мехостед шуморо хуб дарк кунанд ҳусни тафоҳум шавад аз шаҳрвандон хоҳиш менамоем ки мақсад дар сурате ки баланд бардоштани ҳаққи роҳгиро мо мақсад кӯшиш мекунем ки сари вақт ба худи шаҳрвандон хизматрасонӣ кунем ва аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки воситаҳои нақлиёта дар истгоҳҳо интизор шаванд ки мақсад дар дохили воситаҳои нақлиёт ба тозагӣ риоя намоянд. саломат бошед. шумо илова дошт? ман мехостам ки дар дораи қонунгузории зиддинисорӣ аз он ҷумла дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва саҳми ҳамаи муштариён расонданем ки тағйироте ки дар нархномаҳо ҷорӣ карда мешаванд ин аз 10 ноябр аллакай шурӯъ мешавад яъне ки бо хотири поймол нашудани ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон яъне ки баъзе ҳолатҳое ҳаст ки мисол аз доираи нархнома берун мебароянд мисол нархномаи риоя намекунанд дар ҳамаи ҳамон хатсайрҳо яъне телефонҳои боварии хеле хадамоти зиддинисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд доранд онҳо метавонанд дар ҳолатҳои ҳамин поймол шудани ҳуқуқҳои онҳо ба ҳамон хадамот муроҷиат кунанд ва вобаста ба саволҳои худ ҷавобҳои аниқ гиранд. ба тамоми шунавандагон бинандагони барномаи мазкур расонданием ки тавозуни кортҳои худро аз имрӯз оғоз намуда пурра созанд ва шурӯъ аз 10 ноябри соли 2021 тарофаҳои амалкунанда ба таври автоматӣ иваз карда хоҳанд шуд ва ҳангоми наздик кардани корт дар таҷҳизоти қабулкунанда аллакай тибқи фармоиш аллакай ба тарофаҳои ҳамлу нақли нав мубаддал мегарданд. аз ин рӯ дар ҳудуди шаҳри Душанбе барои худи мусофирон 500 адад таҷҳизотҳои дастраскунӣ ва пурранамоии кортҳои нақлиётӣ қариб ки дар ҳар як истгоҳ насб шудаанд барои мусофирон шароит фароҳам оварда шудааст ва аз мусофирон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки тавозуни кортҳои худро пурра созанд ва аз кортҳои нақлиётӣ ба таври васеъ истифода баранд ва аз ин сабукиҳое ки имрӯз барои онҳо пешбинӣ шудааст самаранок истифода баранд. ин ҳам гӯем ки аз маърифати молиявии ҳар як шаҳрванди имрӯзаи мо вобастагӣ дорад. ман боварии комил дорам ки имрӯз мардуми мо ҳамин сабукиро эҳсос мекунад ва аз ин тарофҳои гӯем ки амалкунанда ба таври васеъ истифода хоҳанд бурд. ташаккури зиёд барои як суҳбати пурмуҳтаво ва пешниҳоди маълумоти саҳеҳ ва мо низ дар навбати худ бовар дорем ки сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе тағйирот дар арзиши ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти ҷамъиятии истифодаи умумии шаҳри Душанберо бо ҳусни тафоҳум қабул мекунанд ва ин тағйирот дар беҳтар намудани вазъи молиявии корхонаҳо ва баробар кардани хароҷоти корхонаҳои нақлиётӣ мусоидат мекунад. саломат бошед, хуш омадед. бинандаҳои гиромӣ, инҷо ёдовар мешавем ки бо мутахассисони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе суҳбат доштем дар мавзӯи тағйир додани арзиши ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе. инҷо хотиррасон мекунем ки тарифҳои ҳамлу нақли мусофирон дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе аз 10 ноябри соли 2021 амалӣ мешавад. инҷо барномаро ба итмом мерасонем. саломату сарбаланд бошед.